дар рӯзи охир тақрибан 200 шаҳрванди афғонистон кӯшиш карданд ки ба хоки тоҷикистон гузаранд. мақомот дар вилояти хатлон гуфтанд ба тақрибан 100 зану кӯдак иҷозаи даромад дода шуд, аммо беш аз 100 мард ҳаққи вуруд пайдо накарданд. гурӯҳи толибон дар миёнаи моҳи августи имсол кобулро ишғол кард. бо авҷи ҷангҳо дар афғонистон мақомоти тоҷикистон аз пеш гуфта буданд эҳтимол паноҳандагони зиёде вориди кишвар шаванд. то ин дам садҳо паноҳанда аз хоки тоҷикистон ба кишвари сеюм бурда шуда ё дубора ба афғонистон баргаштанд. як манбаъ дар мақомоти интизомии вилояти хатлон рӯзи 15 сентябр ба радиоозодӣ гуфт, дар рӯзи охир 3 бор талоши убури паноҳандагон ба хоки тоҷикистон сабт шудааст. онҳо аз чанд минтақаи гуногуни марз мехостанд ки ворид шаванд. мардон қабул нашуданд, вале баъзе аз занону кӯдаконро роҳ доданд, гуфт ӯ. аммо ин мансабдор дар бораи он ки наздики 100 кас паноҳандаи афғон феълан дар куҷо нигаҳдорӣ мешаванд маълумот надод. як мақомдори дигар гуфт онҳо пас аз исти кӯтоҳ дар бохтар ба душанбе бурда шуданд. дар 3 моҳи охир мавзӯи паноҳандагони афғонистонӣ ба тоҷикистон доғ шудааст. дар моҳи июн ва июл мақомот аз ақибнишинии низомиёни ҳукумати афғонистон ба хоки тоҷикистон расман хабар дода буданд, аммо пас аз тасарруфи ин кишвар аз ҷониби толибон дар бораи вуруди паноҳандагон иттилои расмӣ нашр намешавад. мақомот дар бораи ин мавзӯъ суҳбат намекунанд ва макони будубоши паноҳандагони афғонро пинҳон медоранд.